салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Инҷа ман саҳаркати магазин рафтестам. Бинем чӣ хел ҳавои мо гарм шидай, ҳама барфомон об шидай, ҳама ҷо қоқи хушрӯ. ак меша беем малол қати кӯдако бироем бозӣ кунем. Саҳар кати инҷа дар площадка кӯдако бозӣ доранд, қати очуҳошон. ҳоли кӯдакои ма хованд, дер ки хо меранд, айси дер мехезанд. ҳамин режими мо туғри нашид гӯем. хоб будагишонда ҳамин гуфтам рафта гирим биём чизе ки дар хона несте, ҳамин ширу якдачи тамом шудагӣ буд. баъд барои саҳара ягом чи тайёр кунам, барои субҳонара. озма тез магазин рафта мебиём ки кӯдако ай хоб нахезанд. бо видеоро ай хона давом медиҳем. дӯстони азиз, ҳамхел саросима чизе ки дар кор буд гирифтум. тез гуфтум хона биём ки кӯдако яке ай хоб нахезанд. ки омадам ҳоли кӯдако хобанд. ҳамхел кам чизе ки дар кор буд гирифтум. айнами блушкаҳо гирифтум, смак, шоколадкати бениҳоят ба маззаи хушрӯай. баъд кекс гирифтум. ҳамин бачаам бисёр кекса нағз мебинад. худм пазм мешава, ози маззам неста, ҳичи хуши пухт паз нест, ягом чи пухтан намефора. себ шон гирифтум, ҳамихе як варени олучагӣ гирифтум. чои қоқ гирифтум якта. инами сатта пакетча доштай. али баъза раим ай баъза чои қоқи килоакӣ гирифтам дар кор. сметана 15%, шир, кефир, намхел чизе ки гӯем дар ёдум са тез гирифтум. омадам саросима ки кӯдакон нахезанд. ҳозир барои субҳонара ягом чи тайёр мекунам, ягом чи фикр карда отала кунам. мегӯм ба руғани гӯспанд. ҳозир мебинем. бо дӯстони азиз, дар инҷа отала кардестам ма ба руғани гӯспанд. руғани гӯспанда ми овардагӣ будан, шавҳарам хеле лашид. ҳамина ман об карда дар як банка 1 литра гирифтам мондум. ҷазош кати истодай ва пише ман хӯрдан наметавонам. не ки ҳозир бура тамоман нафаҳмидестам ки чиай гӯем бӯями руғани гӯспанда ҳис накардестам. бароям мегӯм бикунам ба руғани гӯспанд отала кунам. вай фоидааш хай нағза мегӯянд, намедонам рости гап. як бор карда мебинем ку меша хӯрда намешава. гӯшт агар чувствид нашава нағзай. ба ҳар ҳол ира хеле шид ма карда мондагӣ будам кӯҳнашидагиай. мумкин фоида куна барои гирипи ма. инам хеле нодирам бачаам камтар температура кардагӣ буд. шаб оли скорая помоща файрод кардагиём. неотложный помощ ки телефон кардам. гуфтам ки касал маззато набоша, мебиёем хонада вай мекунем, мебинем. ак бояд биёяд то соатҳои ҳамин 11 ҳамхелиё бояд биёяд. моя бинав дору порумон нависа. барои ҳамин озма тез субҳона тайёр кунем, кӯдако кати вай кунем, чой хӯрем. баъд тайёримона бинем то омадани гӯем вайора. скорая мебиёяд, неотложный помощ, ай намедонам аку вай дафъаям маззам наштег буд. файрод карда будам, омадан ҳамин якду чи дору сиропа ҳамин хел чизо нависта рафтагӣ буданд. намедонам аки ин дафъа ку биёянд чӣ менависанд. якчанд қашид ремонт тамом шудагӣ буд. боз сарши духтаро набинем чӣ хел овозаш баландай. ай саҳар сар мекунанд, ай соатҳои ҳамин 9-10 уже ремонт ҳамин овози баланд кати ремонт сар меша. ҳамин хел вая руғани гӯспанда орда андохта сирх мекунам хушрӯ карда ҳамихе. баъд об рехта ва шираш хуш мекунам худо хоҳад. ина духтаро оба рехтам, наҷӯшидестай ака шираш мерезам. фикрам ҳама метона. ай ҳамада осонакай тез тайёр меша. мобайни ҳами 10-15 минута уже вай тайёр меша. уже гӯем отала мумкин ҳамин
10 минут даем. Вақт кам гӯем вообще мерава, меоталада. Инам хел ҳозир як бор меҷӯшаву. Мекашам ба кӯдакҳоро хоб мехезонам. Мемонам хунук шава. Мехезонам ба шикамошона сер мекунам, намедонам мехӯрам, намехӯрам. Ягон бор ма ба руғани гӯспанд накардам рости гап. Имбир, лимончой ҳам хеле хурдестам. Шавҳарма гуфтам имбир овардан. Хурдестам, аку бо гуфтам серам я бор доктор бия бубина. Бо ҳамин вируса ҳамин чизо метарсам, ягон подозрение, ягон чи набоша гуфтам. Я бор бубина, баъд хотирам ҷамъ шава. Наҷӯши духтаро. Вай дафъа файрод кардагӣ будам духтароя. Вай дафъаам анализ вай мегиран, гӯи мазоқ мегиран барои ҳамун коронавирус вайш. Результатш гӯем 1-2 рӯз 3 рӯза тайёр мешава, меган та ҷавобша. Инам хел оталаи мо тайёр шид дӯстони азиз. Руғани шедрилета, руғани маска дохтум. Ремонтои мо сар шид. Дӯстони азиз, дар ҷа мода бегаҳ шидак. Неотложный помощь омад. Моя дидак барои Нодир намихел вефирон навистак, барои слаби иммунитет. Барои кашл, барои майнаи сиропа навистак. Баъд бо дутаи дига вай доштем дар хона. Чӣ намедонам бинида капот мекунӣ, ҳам хеле доштем. Бо детский сироп ҳам доштем. Гӯем барои кӯдакҳора гуфт ҳамноя додан гирен, ҳамно кати личит кунен. Барои худмай нами сиропа нависту, баъд лизабакт навист барои қитақон. Намихел дӯстони азиз, анализ гирифтан, мазоқ гирифтан барои коронавирус. Серано ҳар дафъае ки файрод кунем мебиёянд анализ мегиранд барои проверка. Инами сироп беҳад сиропи нағзай, хеле приятная гӯем хӯрданаш. Баъд уже чувствует мекунӣ ки вай мешада, легче меша баъди хӯрданаш. Хеле гӯем нафас ҳуй мекуна, қитақот хеле гӯем сар мета. Вай дафъа нависта будам, полни хӯрда будам. Инаи дафъа бо нависта, инҷа шавҳарам хурмои ҳаҷӣ овардиян. Қа свежи хушрунене ки хеле ки дастурат свежи хушру тофтестай. Қа свежи хушру набудай. Айбаза гирифтиян, ба хе чормағз гирифтам. Вай дафъа гирифта будан, чормағз хушру буд. Дами пешхонамон, наздики пешхонамон ринок кушидай, ҳам хеле овуши, ҳам хеле фрукти, ҳам хеле чизо. Вали иншоалло ки барои ида ҳамҷо мерем харид мекунем, камтар личени кунем, хумона тавбат кунем. Эҳтиёт кардан дар кор ки бениҳоят ҳамин гриппои безеб омадай. Чанд рӯз шуд қитақои ман маҳкам. Аку имрӯз камтар беҳтар ҳис кестам худман. Дӯстони азиз, дар ҷа ман барои бегаҳа камтар угурока дестам. Дар ҷа зирбакша карда обша рехтам, барвақтар чушда вай шидак нахтуш пухтак. Нахти калон калон ки буд, гуфтам барвақтар вайш кунам. То угрома тайёр кардане ин ҷӯшида тайёр шид. Ина иҷа угроя хел вай кардам буридам. Каротки ман хел мекунам ки кӯдакода хӯрданаш осон шава. Хӯрданаш осон шава барои кӯдако ки кӯдака хӯрдан наметавонад, баъд ҳама ҷода мерезонанд. Гӯем дар қошуқ гирифта наметавонанд угроя.
اگر دراز باشه باز یکو خود خواهد میپرتون میبینیم که اگر شوه همشه نشوه قشم میپرتم یک دیگرش خیلی میسته اونجا قاقشیده لبل استول من خیلی سراسیما کدم در دوای شوه گفته گوشتو مرزه نگده گوشت نگرفتم به گوشت امروز همینش بزی بکی وای یک بارا در یادت میزنه یکم چیه که در تلویزیون میبینی یکم کانال میبینی میخیزم هازی میکنم میبینی گوشت مرزه لگده ولی وای اجداد کدام میستی که با جلانی دوجه گم میشه برای جلانی بدگی دست راز ما میخیزم میکنم به گوشت هم باشه من گوشت خودم نغز نمیبینم شوهرم نمیخورن البته به گوشت برای همونو فقط حرکت کرده گوشت دور میکنم امروز در جای خوردیان در جای تشکیلی بده که همونجا در خوردیان همونجا ایجا برای خودمون کدیستن برای کتاکورا برای خودم خیلی سیر بکنم غاوس که میکشم ما دوستانی عزیز هم خیلی وگروی ما غاوس که خوش رو آمد تا وقت کشیدم کدام خورده است باشه اشتیای تمام با من نیز همچنین دوستانی عزیز دوستانی عزیز در اینجا خواستم کمتر ای بازی های بچه هم در دوام ویدیو خوش کنم هم خیلی بسیار ماشین چه بازی را ناز میبینه ای برای همی هر رفتگیش ماشین چه میگیره میبیوید مگزین الده پاکت در بالکن برورده موندگیم و یکی وجه پیش خریدگیم و یه وجه اینترس نشتگیم یکی بعد خریدیم یه دروزه ده همیه را بازی دوره نادی؟ ای نادیر نادیر السلام گو هی ای بچه وقتی بازی میکنه هیچ که نگاه نمیکنه ماشا کی ماشا سلام نگفتی کو ای ماشینو که دیگه ابزیسته این نوزیه در اینجا صفیه تموم شده داره نه نوزیه دیتوت دادرش بازی داره ای داره وای میکنه صفیه میمونه أحب الوفاء خيخكو خيخكو فكبقو أنا طول ما صوت غالطة طول ما صوت غالطة خیالش که همه میرم گیره بازی کنم خودتون احتیاط کنید که در سرشوی بهار بسیاری آدم ها گریه پشیده هستن که کسل نشوه در اینجا ویدیو امروز به انجام میرسونم دوستانی عزیز
ҳаматон кати хайрхуш мекунам то видеои оянда. Темада? Те. Майна гир бача. Худо нигаҳбонатон.